салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо 16 намуд мошини фурӯшие мебошад ки иншоаллоҳ ба шумо маҳмул мешавад. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. сечка Elegance 1.8 мотор, 4 электропакет, гази евро 4, баллоно нав, люк шишагӣ, мошинча солаш 94-98, объемни кардагӣ, беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар Истаравшан. нархи мошин 44500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 410 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯши мои ВАЗ Priora мебошад ки соли бароришаш 2012, объеми мотори 1.7, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска нав, 4 диска нав, 4 баллон нав, аккумулятор нав, дискҳои R15 задагиай, камрикай бародаро, тозаи бадай харидор бошад, занг занад, расход 7.5 литр. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 331 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер кор мекунад. мотори 1.6 простояй, мошини мегаштагӣ ай хидмае, срочно сум дар кор шида, агар не намефурӯшимаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 368 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯши мои Daewoo Lacetti мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. растамошка шидагиай, солаш 2008 солай, кузов сидан бародаро, свет белӣ, мотори 1.6 простоя, пробег 24 000. срочно фурӯшия, срочно сум дар кор шидай. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 34 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 13 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯши мои Toyota Corolla SK мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, кондитсионер ҳам 100%, аз вагон як даст гаштагиай бародаро, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 120 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 1 105 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯши мои Mercedes Benz E-Class бошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор DVC, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар состоянии беҳтарин қарор дорад. дар 10 литр газ 100 км мегардад. кузов сиданай, свет золотистияй, объеми мотор DVC, механикаи бародаро, растамошка шидагиай. қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 40 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 368 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Fielder мебошад ки соли бароришаш 2008 сол, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш вагонай, год выпускаш 2008 солай, кузов универсалай бародаро, свет серебристияй, объеми мотори 1.5, пробег 1245. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 77 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 79 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
8 мошини фурӯшимои Lexus GS серияс мебошад, ки соли бароришаш 2007 сол, объеми мотор 3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Lexus GS 300 2007 соли 10 моҳагӣ, Европа, старт стоп, маслан 100%, мотор 100%, коробка 100%, хаддавои нав часпондагии бародаро, круиз контрол, климат контрол, задни камера. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 85 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 783 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 9 мошини фурӯшимои Chevrolet Camaro мебошад, ки соли бароришаш 2011 сол, объеми мотор 5.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар состоянии беҳтарин қарор дорад. Мотори Mercedes объеми 5.5 часпондагия, бензини холияй бародаро, свет белияй, кузов сиданай, 2011 солай, растамош кашидагияй. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 160 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 1 473 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 10 мошини фурӯшимои Daewoo Nexia мебошад, ки соли бароришаш 2011 сол, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош 1 сола, танировка 4 моҳи дигар дорад. мотори 1.6 инжектор, 4 баллони нав, хаддавои 100% дар ҳолати беҳтарина, кузов сидан. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 32 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 295 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои BMW 3 серияс мебошад, ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. танировка 1 сола дорад. ҳуҷҷатҳо документҳо 1 сола, гази евро 4, комплект контрол, ҳамаш 100%, растамош кашидагия 2000 солай, кузов сиданай, свет чорния бародаро, объеми 1.8. қарор дорад ин мошин дар ҳисор. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 460 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои Daewoo Tico мебошад, ки соли бароришаш 1995 солай, объеми мотор 0.9, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автоматай дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, хаддавои 100%, автоматай бародаро, моториш масла намехӯрад, растамош кашидагия 95 солай, хачибе кузов бародаро, свет белӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 138 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Volkswagen Jetta мебошад, ки соли бароришаш 2013 сол, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш девонагия, растамош кашидагия, кузов сиданай, свет серебристияй, пробег 1245. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 88 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 810 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Hyundai Starex мебошад, ки соли бароришаш 2000 солай, объеми мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш 100%, а як даст гаштагияй, кузов тозаи, харидори конкретӣ бошад, занг занад бо муомила ҳам дорад. пробег 9000 бародаро. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 368 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Toyota Axio мебошад, ки соли бароришаш 2008 сол, объеми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин вагонаи 3 компонента, краска фул, 3 рӯз пеш Тоҷикистон даромад, радной краска, растамош кашидагия 2008 сол, кузов сидан, свет бели бародаро. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 86 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 792 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
16 ماشین فروشی مای مرسدس بنز V124 мебошад ки соли бароришаш 1990, объеми мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка пеидашаш механика, дар имрӯзҳои мошин гуфтааст мошин на ходвай, мотор ДВДи сечка загай, балонош 100%, то охири марта документ дора, харидори аниқ боша бо савдо ҳам мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 24000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 221000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.